Ассалому алайкум бародару, салом ба ҳамаи подписчикои канали Автолайф. Хуш омадем ба канали мо. Чӣ хел ҳастем бародару? Соз ҳастем, хуб ҳастем? Бо шумо ва дар хизмати шумо ҳастам ман Суров ва ин канали Автолайф аст. Раҳмат ки бо мо ҳастем ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем ва мо ба шумо ваъда дода будем ки дар як ҳафта як рӯз мошинои подписчикои канали Автолайфа ройгон реклама мекунем. рӯзҳои ҷумъа дар тӯли ҳамин як ҳафтаи охир якчанд мошинҳо бародару равон кардагӣ ҳастанд. аз шаҳрҳои Россия ҳам ҳастанд, Тоҷикистон ҳам ҳаст. хулоса бародару навора то охира тамошо кунед. дар давоми видео бо якчанд мошинҳои дигар аз мошинбозори душанбе ҳам ҳаст ва насиб кардагӣ бошад рӯзи шанбе ва якшанбе аз мошинбозор видеоро кӯшиш мекунем ки барои шуморо сари вақт пешкаш бигардонем ва бародару дастгирию суд шидагӣ хоҳиш мекунам яктаи лайка бигзорен, ягон душворӣ надора. фикротон дар комментария бинависен, як фикри хуб дар комментария бинависен. ай шумо ҳам қадар чӣ мерава. саломат бошед, худованди меҳрабон ҳаматона нигаҳбон бошад. рафтем ба тамошои видео. Toyota Corolla Barbaru 2013 сол авион 1.8 Escape 15 тамошо кунед. 4 та вагон вагониш бензини холия газ задагӣ нест. روز یک سلام شما میگیرم تماشا کنید کسی که مفهوم میشه نمره اکام هست ایکون موبیل هم میکنم در الکتروپاکتان مولتیرول دوره автомат консонери печка ҳамаш кор мекуна, лук ҳам дора, потолок нав, чухудуш ҳам нав. оз як аркеша мегиримш тамошо кунем бародару. нақша чанд гуфти рака? 127. нақша 127 127,000 бо муомила ҳам дора. номро якара меонам зани қайтон муомила хуба мекуна. ҳам номро табгу ака 918 800 210. хома номро якара меонам зани қайтон муомила хуба мекуна. Corolla ҳолати хуби хушбародаро. Corolla se. Чанд пула ино ки? 127,000 шуд. Mercedes E-Class бародаро 2009 сол Америка 211 тамошо кунем. авиоми севнимпати 4 та балонуш навай свет чанд хутон дестен. оз як салон шама мегирам тамошо кунем. касфида ки маъқул мешава номро якам ҳаст. дар электропакетан абагреф дора мултирул консонери печка ҳамаш кор мекуна. 327,000 пробег дора. потолокаш қои давия лукам дора. Автолайф ака. Şogir çiğ mi fikri o? Ова. нақша чанд гуфти ин рака? 130,000 салон. 130,000 бо муомилаам дора. бензини холи ҳуҷҷат таъйиноткам дора. Ҳуҷҷат таъйинота дора. ҳамаш яксола. номро та мегӯ ака? номро та 004 44 55 00. хума номро якара меонам зани қайтон муомилаи хуба мекуна. Е-классои сасяни хуби хубаш.
Toyota Camry бародаро, Camry D хуб некта ҳеска сасени хубиш тамошо кунед. 2012 сол объеми 2.5 қад 4 та балон ал. Оз як салон шама гирим тамошо кунед. Свеча бохтун дестен. Чехолош наван. Лукам дора. Не ака. Даро электропакет, обогрев дора, мультирул, автомат. Ака. Консерв печка ҳамаш кор мекунад, лукам дора. Оз ин ака. Бензини хулия газ айдаг неста. Ати бихушел даро. Нарша чанд гуфти рака? Нарша чанд гуфти рака? 150,000 миллион дора номер ака мемонам занг бизанем хайтон мобилаи хубам мекуна номер ака 35 86 55 55 این اوزی اکایی داره RX 350 бардоро хубидан ка ҳолати хубиш тамошо кунед 2010 сол объеми 7.5 қати задаги пусидаги надора вагониш 4 та балон нав бензини холи оз як салон шама гирим тамошо кунед кожни салон чухоло ҳамаш наван Даро электропакет, обогрев ҳам дора, мультирул, автомат, старт-стоп, печка, кондиционер ҳамаш кор мекунад, лукам дора. Нарша чанд мегайра? Оҷи нарша чанд мега? 205 нарша 250,000 мега бу номерам дора. Номеро шайк ҷомоне? Номеро яка 229 69 0000 занг бизани қаттин мобилаи хубам мекуна састияни хуб шебаъдоро و یک подписчики канали Автолайф дар WhatsApp мошинша равон кардаги аст Corolla CI و گفته است سلام акаҷон мо як гурӯҳ мухлисо аз ноҳияи Данғара номам ҳоҷи аркоми човандозай ана якта Corolla фурӯшӣ дорем Corolla C солуш 2011 Америкаи искабд аст объеми 1.8 қати автоматаи люк 4 дар электропакет мультирул климат-контрол 4 балонш навай хулоса састияни вагон аст рошна фурӯшия 120,000 сомонӣ бартер бо портери Д солуш 2011 хуб номрои якара мемонам дар рӯи экран меша метавонед занг бизанем бо яка барои шуморо бештар маълумот аст рошна гуфтааст фурӯшиаш алишан меша бо ягон портер خب یک برادر دیگر روان کرده است اوپل استراجی سولوش 99 و گفته است объеми موتورش 1.6 پرستوی سوزشواری گاز و بنزین راسخود گاز 120 کیلومتر در 10 تا راسخود داره 7 لیتر بنزین در 100 کیلومتر گارانتش قطعی موتور مثلا نمیخره خداوی 6 ماشین است کردگی ما ماشین قرار دارد در نویای شهری توز نرخش 37000 سومونی گفته است خریداری انیق باشه با ارزانان میکنیم ана номрои бародар ман мемонам метавонед занг бизанед бо барои шуморо бештар маълумот гуфтааст ки ман дар шаҳри
татаристону номерои ватсапам ду ҳаст. хуб як бародари дигамон ҷип равон кардагиаст ва хутун буд дар ин сурат дидесем бародаро гуфтааст соли 2008 фақат алиш меша бо ягон опел болои суметем номерои телефони якарамёни ягон нафаридаки агар ҷип дар кор боша ана бу барои шуморо бештар маълумот метавам. хуб як бародари дигар буз Toyota равон кардааст, Toyota Corolla ва гуфтааст ки соли 2006 гази бензин нархи 65000 сомонӣ буз савдо мешавад. полни бак бензин дора. хуб як бародари дигар аз шаҳри Москва равон кардааст Шкода Rapid соли 2016 ҳам қадар гуфтааст ки нархи 499000 рубл савдо мешавад. раҳмати калонака ана номерои бародарам мемонам, метавонед занг бизанед, бо барои шумо бештар маълумот метавад. ва ин буд бародаро мошинои фурӯше ки дар ин ҳафта барои мо равон кардан ва мо ҳам барои шуморо пешкаш гардонидем. агар шумо мошини фурӯшӣ дошта бошед метавонед дар номерои ватсапи ман равон кунед ва ман ройгон реклама мекунам дар канал. саломат бошед. аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам бародаро. сар насиб бошад видеои нав аз мошинбозор ҳама кашаш зад кунем.